дуруд барои ҳама бинандаҳои азизи шабакаҳои иҷтимоии далери молӣ дар ҳар ҷое ки моро мебинед: инстаграм, тикток, фейсбук ва ё ютуб, шаҳри душанбе ва хиёбони марказӣ. хуб, чанд вақти охир масъалаи баҳси хоруғ дар шабакаҳои иҷтимоӣ матраҳ аст. ман ҳамчун як рӯзноманигор омодаам ки барои инъикоси масъалае ки имрӯз дар хоруғ ҳаст, як пораи ин ватан ба он ҷо биравам. фақат хоҳиш мекунам аз бачаҳое ки дар мақомотҳои низомиву тафтишотӣ кор мекунанд, мисли оне ки гурӯҳи рӯзноманигороро омода мекарден ва равон мекарден бо кӯмак, пешниҳод ва маслиҳату машварати шумо барои ҳалли масъалаҳо ё барои инъикоси проблемаҳо ба ворух, бисёр хоҳиш мекунам чунин як гурӯҳҳое аз миёни рӯзноманигорои мустақил, аз миёни рӯзноманигорое ки дар расонаҳои давлатӣ кор мекунанд, чунин як гурӯҳи рӯзноманигоро муайян шавад, шумора ва бо ҳузури шумо ба хоруғ фиристода шавад, то ин ки аз дохили мардум бе ягон дурӯғбозӣ, бе ягон тарафгирӣ вазъият ва воқеият ошкоро шавад ва ба расонаҳои байналмилал расонда шавад. Агар не мо ҳарчи интернет баста мекунем, ҳарчи хати телефон баста мекунем, ҳарчи кӯшиш мекунем ки аз дохили хоруғ иттилоъ берун нашавад, фикр мекунам ин як хизмати хирсонае ҳаст ки мо солҳои пештар дар ворух мекардем. ира хушбахтона соли гузашта дар ворух мо дар ҷанги иттилоотӣ бурдем ва ба нафъи мо шуд. ин шабрӯз мебинем ки вазъият дар хоруғ то ин ҳад муташанниж аст ки мо аз дохили хоруғ иттилоъ намегирем ва ҷаҳона иттилои яктарафа пур кардааст. барои ҳалли ин проблема, барои расонаӣ кардани ин проблема, барои воқеията воқеан гуфтан, лутфан як гурӯҳи журналистҳоро омода кунед ва ман худам аз онҳое ҳастам ки метавонам дар хати аввал бошам ва омодаам ки ба хоруғ равам ва бо мардум, бо намояндаҳои қудратӣ, бо намояндаҳои ҳукумат ва бо мардуме ки имрӯз дар хиёбон аст суҳбат дошта бошем, то ин ки мардум бифаҳмад ки яъне ҷаҳон бифаҳмад ки мардум чӣ мехоҳад ва мақомот чӣ мехоҳанд. ин ки кӣ ҷинояткор аст аз миёни шаҳрвандо ё аз миёни кормандони мақомоти қудратӣ, ина суд бояд ҷавоб диҳад, на ин ки туфангу зуру силоҳ. хоҳиш мекунам ба ин видео муроҷиати мо бетаваҷҷӯҳ набошед. ман аз нафарое ҳастам ки ҳамчун рӯзноманигор омодаам бо роҳнамоии шумо ва бо пешниҳоди шумо биравам то хоруғ. хоруғ як пораи ватан аст, тоҷикистон аст. ҳеҷ вақт дар ҳеҷ масъала баҳсоша бояд яктарафа таҳлил накунем. хоруғ тоҷикистон аст.